салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канал. дар навори имрӯзаи мо квартира ва хонаи заминӣ мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк бинед. дӯстони азиз, дастгирӣ кунед. дастгирии шумо барои мо хеле муҳимай. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ дорад, квартираи фурӯшӣ дорад, замини фурӯшӣ, рақамҳо дар рӯи экран мешаванд. ба тариқи ватсап равон кунед, реклама мекунем, рекламаш бесумай. ва эҳтиромона хоҳиш мекунем навора дар имо ватсаби худатон падилитсия кунед. ташаккури зиёд дӯстони азиз, рафтем навора тамошо мекунем. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе, диагностика, дар наздикии бозори Султони Кабир. якхонага квартира дар 4 этаж қарор дорад, 30 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 190 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет дорад, ҳуҷҷатош ҳамаш саат фоизай, дорои лифт мебошад ва хона ремонти миёна дорад. харидори аниқ бошад, рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе, политехника. якхонага квартира дар 2 этаж қарор дорад, 30 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 185 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет дорад, ҳуҷҷатош ҳамаш саат фоизай, хона ремонти миёна дорад. харидори аниқ бошад, рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. доми 3 этажа мебошад. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе, райони Гипрезем, воени городок. якхонага квартира дар 10 этаж қарор дорад, 32 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 160 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет дорад, ҳуҷҷатош ҳамаш саат фоизай. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад, рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. доми 11 ошёна мебошад. ина квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе, ноҳияи рӯдакӣ. духонага квартира дар 2 этаж қарор дорад, 60 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 200 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет дорад, ҳуҷҷатош ҳамаш саат фоизай. ремонти нави замонавӣ дорад. харидори аниқ бошад, рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе, райони Гипрезем, дар пушти заправкаи Фарроз. духонага квартира дар 7 этаж қарор дорад, 60 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 198 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет дорад, ҳуҷҷатош ҳамаш саат фоизай. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад, рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. доми 7 этажа мебошад. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе, духонага квартира дар 3 этаж қарор дорад, 42 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 150 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет дорад, ҳуҷҷатош ҳамаш саат фоизай. квартира ремонти нави замонавӣ дорад. харидори аниқ бошад, рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, 3 микрорайон. духонага квартира дар 4 этаж қарор дорад, 63 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 170 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет дорад, ҳуҷҷатош ҳамаш саат фоизай. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад, рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Турсунзода. духонага квартира дар 6 этаж қарор дорад, 54 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 147 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет дорад, ҳуҷҷатош ҳамаш саат фоизай. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад, рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. дом лифт дорад ва доми 8 этажа мебошад.
инак замини фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри ваҳдат истиқлол 9 сотиқ замин фундаменти 3 дар хона рехтагӣ тайёр мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 60 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об све дорад, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. харидори аниқ бошад, рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби замин маълумоти бештарро дастрас намоед. дар наздикии хона мактаб мебошад. ҷой беҳад хуб аст, мардум зиндагӣ доранд. харидор бошед, марҳамат, срочно занг занед. инак хонаи замини фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Туз, полигон. 4 сотиқ замин, 4 дархона фурӯхта мешавад бо нархи 160 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об све дорад, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. хона айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад, рақамҳошон дар рӯи экран мешавад. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. хона дар ҷои беҳтарин қарор дорад. инак хонаи замини фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Туз, дар наздикии Чилучорчашма. 10 сотиқ замин, 3 дархона фурӯхта мешавад бо нархи 120 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об све дорад, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. харидори аниқ бошад, рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд.